Безебиш дар чие ки ҳичира надида мерай ку. Ёш тексти мара як бор гирифт, худаш хонда, гуфт иминои тина хеле бихонаш ранг ёш. Не, басера гирифт, чемпион кард. Ман рафтам, гуфтам ки дейми зур набуд. Гуфт не, оли оли мебини басер чӣ хеле чӣ ба хел видео карди ки шонда тирмай. Сол одам видео накарда, иста бидунем чизо пешинаша тамошо кунем. Навеста душанбе ба ҳама мактаби калонтарин бис. Метарси фит кунӣ дар ин ҳолат хати гарон каз ба худо. Ай классика мо дар интернет монанде ки. Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Реп ҳафтаи якуми соли 2022 ва имрӯз дуюм треки Рамазон мо мехоҳем камтар дар борааш суҳбат кунему мукофотпулира бо чи 300 сомон, бо ҳаҷми 300 сомон ба Рамазон бутем. Рамазон дар репҳафтаи якуми соли 2022 ҷои якум ва ҷои сеюма гирифт, ки якташ 305 ҳазор просмотр қатӣ ва яктаи дигаш 50 000 буд, 47 будун, 45 буд, 47 буд, ҳамон қадар ҳазор просмотр кардӣ ки 37, ки ду рӯз буд 13 000 дига гирифта иштияк ба барои ки зидмаш 50. Ва мехоҳам дар бораи ҳамин трек камтар суҳбат кунем ва якду саволҳои камтарак хеле ғамтиҳанда дорам, ҳамонро ҷавоб битӣ хубай. Ҳозир медонам, ки ту уже даводави оила барпо кардан даи. Ҳамин трек ягон проблемат намешавад? Мегӯи э барои ту ая? Не, мисол, хайма зиндагӣ ма бояд. Мефаҳмам. Мефаҳмам, мисол. Ягон бор шидай, ки бага ки ҳами кияй, дар бораи ки хондагӣ? Ош, мешаванд хеле гапоне ки охи ма ҳаёти мара қадим хоҳем бошам, мебинам, ки ман хеле ошиқе нестам, ки о бирама чим чӣ коро кунам. Ака, инҷа як гапае, ки медонам, ки ман зиндагима рӯи ҳамия. Мисол, ман қатъи худаш як тӯҳфара никунамша, медонам, ки айрӯи ҳамин ман мехарам ҳамун тӯҳфаеро, ки барои ҳамо ҳадия мекунам. Ҳар як чиз, мисол, бояд қадри худша дошта боша. Ҳамин репи ма бифора нафораш, ки бояд қадрш куна, ҳамин бифора нафораш бояд қадрш бикуна, барое ки кори кори ма ҳамия. Ох, ма чӣ кор кунам дигар? Алтернатива нест. Нест, роҳ нест дига. Ман намегӯм, ки ман мисол мондам байни рада, дипломшам дорам, ҳамаш тенҷа. Мисол, форамоз я бизнеси дига мекунам. Диплом чӣ дорӣ? Ма чизам, факултетам менеҷменти байналмилалӣ. Ту метавонӣ просто барои любой корхона да менеҷери калон шавӣ, монанди менеҷери идоракунанда мешавӣ, яъне раис. Ман просто так наметавонам охи шидан, не ку просто дипломам хел бигирам, бишинам, бирам. Наметавонам ку, стаж дар кора хела мезанам. Фикр мекунам, стажи ту ҳамун лицотай ва фикр мегиранд, агар ягон ҷо бирая, камтарак ҳаракат. Боша, ягон кас, мисол, менеҷмент дар кор боша, ҳой буга. Общем, ягон шӯъбаи идоракунанда дар кор боша, шӯъбаи идоракунӣ, мисол, амвол ҳастай, иш ҳастай, уш ҳастай. Ту дар кадом соҳа шудӣ? Менеҷмент чӣ? Байналмилалӣ, яъне корхонаое, ки хориҷа қати рафтуомад доранд, мисол, ягон бораи хориҷа мезананд, марҳамат кунен, раиси шӯъба тайёрай, просто сухан кунен, тамом. Не ки бояд шарте ки репа бас накунад. Бисёр шана мефора, як фалон репер буд, омад иҷа, раис. Хеле чизо, хеле чизо сари рама гирифтагиам не то айда, ба худо. Яъне барои ҳамун хоҳиши кор кардан надорӣ? Барои ҳамун қадар ки Хеле мешава гуфта, ки ягон вақте мешава, ки ту Рамазон коргари ягон ҷдм мешидагиай ва ё ки худаш ягон ҷдм кардагиай ва бо баробари ӯ репа пеш бурдеста? Иншолло, мумкин. Ман мехоҳам. Дар ниятат аст? Дар ниятам аст, иншолло, худои рака медонам. Дар нияти ман аст, ки ман сари то бегара дар ҷои кор бошам, бо баъд дар ҳафта як рӯз, 2 рӯз дар фикри реп бошӣ, басе. Мисол, дальше бояд пай кору бор не ки хай бо временно маълум мешавад. Янгар репота гӯш мекуна? Не. Яъне ту одамеро мегирӣ, ки мухлисат нест? Вообще. Именно барои ҳам мухлисат нест, барои мегириш? Не, бах, гап дар ин чизо нест вообще. Реп, мо дар бораи реп ҳам гап намезанем, дар бораи ин кору боро гап намезанем. Интерес нест чӣ хеле ки реп да. Аввалаш интерес хада мурдагия диемаше, ӯам вообще маънӣ намекунад. Реп мехонӣ? Охи, 10 сол. 11 буд ё 12? 13. 2013, 9 соли ров нашид, ки Ралик реп мехонад. Пешаи реп чӣ кор мекардӣ? То соли 2013 чӣ кор мекардӣ? Футбол. Ман митра медонӣ, айгиҷош якум бор дагимад, якум бор дар топ видео дагимад, сурат мегирифти, фақат нахелӣ будӣ, дандона саб сафед. Оле, хеле. Фақат нахелӣ. Оле, суратгирӣ дар хеле. Кие ба гуфтан, ки ай 61 ай, гуфтан Рамазон ай, футбол дар мактаби 24 футбол чӣ мекардӣ? Иҷо набудам, площадка, площадка, баъд дарам мепаридем, хеле санга варата мекунем, футбол бозӣ мекунем. Ҳам вақте ки 63, 61 футбол карда буд, сангшапак кишида буд, дар онҷо будӣ? Ман санг хӯрдагиам. Уҷа ман будам. Шумо изо намекардед, меҳмоно мо омадем, сангшапак мон кардӣ. Хубтон ки бриден мон дар ҷемам хеле бубран мезанем. Дар ҳамин минтақа ҳама дар стадиони калон ҳам ёд доранд, ҷошон омадем, бридемшон задан мо. Дар ин минтақа не, дар Веста, Душанбе ҳама мактаби калонтарин 24. Не, ман стадионтон нагуфтесам. Не, мақсад мактаби калон. Ҳозир ҳар як стадионе ки аки не, ҳамун вақт нами 65, 63, 64, 61, 46 ё ҳама борубад ҳамиҷа футбол меомадем, ёд дорӣ? Медонам. Бозиҳои серьёзный ҳамҷа да мегузашт. Иҷо да гараж буд, торо гараж, санго тайёр, ё ҳама мондагӣ будиянд. Финалда 63, 61 чиз шуд. Боронӣ буд, да. Тур гирифтагӣ буданд, ҳар як футболист санг хӯрдагӣ, сараш хун оместай. Бо бисёрш футболистои профессиональный будай, просто ай ҷоҳошон баромад мекардиянд. Э, вақтҳои соз буда. Мо вақтҳо бисёр санг задагим, шастеги мо бо нақафанам дар ягон ҷо. Хай, футбол буд, як давре буд, уҷа кайфиятш ҳамун буда ку ворани сими. Минус яки ё ответ ичи нагирифтаги, фақат ё задаги, мо фақат гирехтаги. Ман дар пушти нами вратар будам, ҳамин санга задам, ка қулоб шуд, ҳуй бихӯ ба уҷа ҳатто чекай ку шикастаги дар ҳозир солиш кардиям. Ин ҳамин ҷада я дарчак буд хеле. Забор шикастагӣ. Забор шикастагӣ. Ман намедонам чи хеле гирехтагиам, то хона ку инам хеле давидагиам, қафо ма нигоҳ кардаги нестам. Ҳамун хел буду, дар ганда дарям тари давидан чиз буда. Хай, темара қафо мебарем. Ҳози ҳами реперои тоҷик чира тура дар назар меоранд, яъне чида монанд шидагианд? Ранги солои реп, ранги солои 2013, 14 ҳаст? Ранги давриам кешер будак, VIP будак. 2010. Скалҷони ҷонона буд. 2010, значит. Мақсад ҳами ҳозир музикай дар гӯши ҳама хондаиста. Вақтам хеле буд. Вақтам ҳам хеле буд. Кай ҳоҷи хеле профессор Эмшонай мешнасӣ, блогер, беҳтарин музикаи ба худо. Ӯ вақта ки чӣ бигӯм, музика будак, баъд як классика. Чӣ ба ту музикаро сар накардӣ? Ай, музикаро сар кардан да бирам ягон чӣ да кор будан омада выгоднее, барое ки то музикаро ёд мегирам, тарзи хонданша исусу, ман бирам ягон ҳамун гуфти худат менеҷменти кор кунем, хеле мада хубтарам. Ман фикр мекунам, овози ту, короче, кадме музика саркор дора, медона, ки ҳар як овоз определённый нота хатиай. Ба фикр мекунам, овози ту сияй. Си че? До, ре, ми, фа, сол, ля. Си. Си борикай ва ту метавонӣ свободно истифода бари овоз. Овоз, в общем, рост мегира. Ягон попробовать кардагӣ? Натонистам. Охай, як камтарак дига чӣ ба натонистӣ, ба гуфти? Ак попробовать чӣ хел бигем, кардем, меган никогда не сдавайся, ҳаракат ки то охира. Ман се бор кардам, натонистам, сдаваться кардам, натонистам, наметонам. Ягон реп хондагӣ, ки ҳам хел боша? Провардагӣ чи? Сарахам кавобак зарбара забара. Не, на иҷода уже ту ҳамихелӣ хондагӣ. Не, овоз ҳамун нотара дуруст мекунӣ. Ягон бор автотюн тайёр кардагиянат? Ҳамон одаме, ки автотюн тайёр кардагият, ба кадом нота автотюна тайёр кардагият, анамура пирс мега. Автотюн хеле ки ту мехонӣ, баъд кадом миштуғрид бигира ку. Ана во, агар ки чтобы нахоҳӣ, ки чтобы чӣ куна, фальш бироя, ҳамун нотае, ки ту овозат мегира ку, ҳар як овоз нотаи хича дора, ана ҳамун нота хати мехонӣ, высокий меган, низкий. Ай ту высокий ай овозат, овозат борики, высокий ай, барои ки ҳамин вақте ки ягон чи дар дод мезанӣ репдаку, уже ҳамонҷа маълум мешавад, ки овози ту высокий ай, барои ки низкий да ту наметавонӣ. Мисол, овози низкий ки ки Лео қати Басер хондагие ку. Унамра бин овозуш хеле объём дора, ғулғула дора. Ай, зур хонда яке. Бахо. Я куплети Лео мара маъқул шид. Хотя ма Бастер хати шиносум, Бастерам бисёр қати гап мезанам, ки дар репафта вай трекора нагирифтем. Сабабе ки музикалӣ на? Бале. Ҳамия додаям, ё иш ба иш feat мекунанд. Одами хати ки feat аге уш мезанам меравам, мезанам меравам. Feat кардӣ хеле чим чи хеле чизи метарси feat кунӣ дар ин ҳолат хати гарон кард ба худо. Ай классика мо дар интернет монанде ки Сиван дар канали Авлод Медиа клип ровард, Сиван хест. Сиван баронак заш бирафт ба чизош, ами просмотр. Не ки вроде Бастер худаш тоқа хест. Охи Бастер ҳаракат кард мисол қати худоро омад. Ана ҳозир Лео қати ки Лео қати Бастер хонд. Лео реально аудитория Бастер да хича нишон дод, ози яки аудитория Бастер дута кумир дора, ҳам Бастера ҳам Лео. Агар Лео ҳамин тем қати бирава, барои ки ӯ як куплет ҳеҷ рола бозӣ намекунад, пагада фаромӯшаш мумкин мекунад. Бале. Мумкин баъзе одамо амро тозира Бастер хиёл карда гӯш карда истанд. Ҳаста ку баъзе одам намефаҳмад. Ана шуд раҳматӣ гап задӣ. Чӣ шидаму дар дурун чӣ хеле ҳашоим буд вақте ки хабари маргша фаҳмидӣ? Худо раҳматш кунад. Тамом. Чиш мегӯ зиқ меш ҳама ашшени ҳама вори ҳама шок да буд. Ҳама 5 рӯз 6 рӯз ба худ набуд. Хов кунӣ да метарси ҳама чи чим чӣ хеле буд. Бачаи хуб буд ака. Чӣ беҳтарӣ шид намедонам. Мешинохтӣ шайб? Рафту омад бисёр доштем. Вақте ки студия кардем дар Содот ҳамаро файрод накардем, ҳамаро файрод кардам, омад, ҳурмат кард, қадр кард. Студияда шишт, мисол студия бисёр дам буд, ҳама буда гуфт, ҳамун видеош ҳаст дар ютуб ком бина. Сарҷаму? Сарҷам шишт, чӣ каде, дангарда шиш текстакша навист, ҳамун текстера ки мега пори мухаддира чӣ мадан, камера поиск мезанӣ, ҳама иҷа ҳаста, ҳамин текста. Навистиш, гуфтам гарениш нависти ба худо. Бидро срочно бихон, агар не ҳама ҳамун ҷадай, гуфтам ҳамин тез запис кунам. Якум раҳматӣ хон. Хонда ки ҳама охир раҳматӣ намондагим. Ҳама охир дута кам, ду куплет кам, ҳама охир маям, пешаи ма раҳматӣ ай. Баъд пешаи раҳматӣ шнапс ай. Шнапс ё паралек хеле шидаги. Пешаи шнапс навикай. Он трека хонданда беад ҳамун ҷада бисёр гап задем. Мара медонӣ чира ёд додагиай? Тарзи бити trap да андеграунд хондана, трап да андеграунд хондан. О, ҳамун ҷада мара тексти мара як бор гирифт худаш хонда, гуфт иминои тина хеле бихонаш, ранги ошиқӣ гуфт хондасти ҳамин андеграунда. Тамом ози гирифтам, баъд хеле ба ай болои овози ю ранги ҳамун хондумаш. Чен шид хондам, маъқул шид. Гуфтам о, ҳамин чиз ман додам. Ҳамин кора карда задак рафтак. Баъд ӯ беад муқаттию бисёр шидагием. Ӯ якум бори занг заданаш занг зад, батлаш предлагатам кард, батлаш предлагатам кард. Гуфтам миём, чӣ ман намеём, инҷа қай 0 грамм шиштем я мошинда рафтем батли. Зиёну? О, зиёнда. Батли ҳамун рӯзи 0 грамм сари хама шамшер наимбран ҳамун батлаш буда. Қати ки буд? Қати як ғалсакак. Як бузбалача пацанак буд ку? Не ки раҳматӣ қати ки батл надошт? Не. Баъд ю уже ӯ батлаш чӣ химада маъқул шида буд, ки худаш дуруст пазанг зад ки ҳамин зиён даем батли нолика тамошо кунӣ ё батли ком шнапс батл доштай. Рӯзи нолик батл доштай. Шнапс қати коми буд. О, қати набуд чучи усум зарафшонӣ буд ки нолик қати набуд бузбалачаи шамшер сарахавана имбран ҳамин қати буд. Ҳамон ҷода шинос шидем, овардемаш студия азиз, шиштем чақчақ. Хай дунёи охир ҳамаон мерем. Не ки безебиш дар чия ки ҳечира надида мерай ку. Ёш. Кам, умри кам, гуноҳи кам. Ман як чизи раҳматӣ да чӣ шида будум, қоил шида будум ки вақте ки садои кӯча кардем, кира Деймиву Бастер биромадан финалда. В общем, Дейми по активности, по одамода қоил кардан, овозаш буро мебиромад. Ай Бастерда зиёд буд шансиш ки мегзарад. Не, Бастера гирифт, чемпион кард. Ман рафтам гуфтам ки Дейми зур набуд. Гуфт не, оли оли мебини Бастер чӣ хеле. Ки Бастер финалисти батлери сол шид. Ина ҳози хед медонӣ чӣ хелияй. Вақтон, значит, вай чизеро дидае, ки мо натонистем даам чиза. Ова, ман мешавам ҳамин, ки чишми ман дигар ҷо намебинад, чишми ту дигар ҷо ро акра, мисол. Значит, ам Бастерда чёткий бад угадать кардагия. Хай. Ва бачаҳакое, ки дар группаш гирифтагия, ҳам хеле взгляд хат кардагия. Бин, ҳамашон ҳар хел стиланд, ҳамашон як хел нестанд. Меомадан, студияшон дар кор мешид, ҳамаш медонад Бастершон. Меомадан, ҳамҷо видеошона мекардан, Стёпа меовардшон, ҳамаша пешпеш ҳамон буд. Ай, гузашт, худо раҳмат, чӣ кунам. Соли 2020 Раҳматӣ, соли 2021 Раҳматӣ лидери чӣ гирифт? Лидери сол дар репи тоҷик. Яъне худаш дар хизмат буда, гурӯҳаш ҳаракат мекарданд бениҳоят ва муттаҳид буданд. Аз ҳамин сабаб лидери сол гирифт ва фикр мекунам, ин сол гурӯҳ ҳам намондай. Бечора ҳичи наме, 3 сол батл реп зад, 2 сол хизмат, 4 сол батл реп, баъди мактаба буд. Не, 6 соли роҳ назад. Реп да? Батл да. Соли 2016 моҳи июн сар кардагия. Ана, нигоҳ кун, моҳи Ва 2022 моҳи июн гузашт. Охир 2 сол дар хизмат буд. Не, ман просто да ай батлш гуфтесам да. Мегум, ман мегум, 4 сол, мисол, дар хизматам омад, меомад, реп мехонд. 4 сол дар реп зад, 2 сол бечора хизмат да, бор зад, рафт Россия, ягон чи оли надид, як борам хеле озод, бекор, хеле чӣ накард, ҳичи надидам ами дунё. Меган ку, ин амира меган, вақте ки ба кору борои худти толи як кора карданӣ мешавад, яблава мебарад, як кора карданӣ мешавад, бо ғарибӣ пеши рафта мегирад. Як вақт ҳамин мефаҳм, худтам намедонӣ, мефаҳмӣ, ки охири умрат ҳамин ҷо буда. Зани меида, ҳичиро надидам, худо раҳмат, чӣ кунад, хай. Ва дар охир гуфтанием, ки сарпарасти репҳафтаи мо Ҷаҳонгир, дар Инстаграм ҷаҳонгир.тиҷай, барои репҳафта бюҷет ҷудо кардагиай. Барои якум ҷо 500 сум, дуюм ҷо 400, сеюм ҷо 300, чорум ҷо 200 ва панҷум ҷо 100. Ту и ҳафта ҳам якум гирифтӣ, ҳам сеюм, ва 800 суми бюҷети репҳафта ту мешавад. 300 сум гашт қаб, хай, 500 сум шуд, дар барномаи пешина дода будем. Ва гуфтаниам, и чиз ҳеҷ намешавад ва просто мо мехоҳем, ки камтарак дар дилат и кам боша, репа давом. Мотиватсия, о, иншолло, ки хела ханея, хела мотиватсия мешавад, барое ки намехтона медонем, ягон система моро чӣ накардеста, на спонсировать, на доход додеста. Ба ҳамин хотир ҳамин реп ҳафта хубае. Мисол, мегӯянд, ки ин реп ҳафта ранг як ҷои кори пешинае монае, ки ҳози дар вақти пастӣ даст мона гирифтеста, яка хит кардӣ. Бале. Гап надорум, беҳтарин. Зинда бошад Ҷаҳонгир, спонсори реп ҳафта. Раҳмат, Ҷаҳонгир, ва раҳмат ба шумо, бародаро, ки инами ҳами якум реп ҳафтаи рептиҷия бениҳоят просмотрҳои калон додем: 305 000, 50 000. Шумо просто аки цифрҳоро бинен. Оле, ба и панҷ-шаш ҳафта, панҷ-шаш мода, даже дар як ҳафта 305 та нагира ягон и классика. Медонӣ, рекорд, рекорди репҳафта аяму аввали пайдоиш то ҳозир 305 000 ягон вақт ягон репҳафта гирифтагӣ нест. Ҳа, номи Раҳим буда, якумаш да, барои мисол. Фарқиш чи? Фарқиш чи, овози ма буд охи. Ҷита хондагиш. Зинда бошанд, эй бародаро, аудитория ма бисёр ҳамин қатъи зуранда. Ма чизи хуб кунам, мара беҳад дастгирӣ калон мекунанд, чизи безебам бикунам, дастгирӣ мекунанд. Не ки главный ие ки чизи хуб кай ки бикунам, чанд қа пас. Любой вақт тайёрам, ки дастгирӣ. Тайёрам, ки дастгирӣ бикунам. Гаптон надорам, ки фаромӯш намекунем. Дар муддати 2 сол, якним соле, ки ман хомӯшум, даводави дигар корро даем, шумо фаромӯш намекунем. И я давлати сара. Оиди чӣ президани будам, навдаёдум зад, чӣ ба хел видео кардӣ, ки шонда тирмай? Охи, бара дар Инстаграм савол ҷавоб накардам. Ҳама мега, ки шон суд шуда, шон суд шуда, шон суд шуда. Ман дарак надорам, чӣ хел суд шуда, дар киҷо суд шуда. Ман гуфтам, ки суд мешид, сообщество мекарда ютуб каналаш охи. Просто ба фикрам, просто дам гирифтесаги, чтобы як мотиватсия пайдо кунаву дальше бо кор кунад. Ба як конкурс шуда, чӣ карда ку, дурӯға карда, чӣ коре карда. Барои ҳамун намебароя. Ман гуфтам, ман намедонам, биём алу чия видео кунам, мара дига напурсанд, барое ки хеле ҳамин даври замонда ягон ҷои чизаш нестай, на бахилиша, на ягон кинагириша. Ҳамин даври замонда дар бораи дигар кас савол додтан, кришат мепара ба номи худо. Ҳама фикри проблемаи худаш да, мисол, намефорад дар бораи ягон кас чахчах кардан. Ҳамон видеоро кардам, гуфтам, бифаҳманд, ки ман намедонам ягон чӣ. Баъд ю Мариорам видео кард. Фикр мекунам, бисёриҳо саволошона дар ҳамун ҷавоб гирифтанд. Кадоме ки надида буд, бидроин канали Раликда, дар бораи шона турма кардан. Аломати савол монда. Ҳамҷода чи? Шона ҳеҷ ка турма накардай. Худо ягон вақт ягон кас турмаш накуна. Худо дар тори сари фарзандош ҳамвақт бошаву ай тарафи мо фақат як лайк шонда. Ҳози ҳамон қачи дар кора, ҳози кадоме ки ҳоз видео накарда, се видеои пешинаша бидроин, лайк монем. Хай, ки ягон результат чӣ мешавад. Мисол, одам видео накарда, бидонем, чизои пешинаша тамошо кунем. Барои чӣ? Барои ки ҳам пешинаша ҳаракат карда, барои шуморо бироварда, ки як бор не, то охира тамошош кунем. Ака, намедонам, ки чӣ хеле фикр мекунем. Мисол, ҳамин чизи нав сразу успеть кунам, гӯшаш кунам, тамом, бо дига шаждат кунам. И хеле психология, намедонӣ, ака. Да, фикр мекунам, бисёриҳое ки репои 2013 ша гӯш мекунанд, ҳозир гӯш кунанд, носталгияда меғалтанд. Лучше гӯш кунед, давраҳои ҷавонитона ёдтона биёрен, ай қафои ғумчагул чӣ медавиден, ура да ёд биёрен. Хай, ждать кен, кам тарак перерыв куна. Абача, без перерыв на кор кардан бениҳоят мондат мекуна. Саломатона хоҳонем. Раҳмати калон барои дастгиритон ва раҳмати калон, ки реперора дастгирӣ мекунену ёрам ягон надежда да баста мекунад репо.